ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. занҳои азиз, мехоҳам шуморо ба кор даъват кунам. компанияи корейскай номаш Atomy. марҳамат, касоне ки кор карданин биёин ҳамроҳи мо кор кунед. чанд духтароеро медонам ки дар компанияи Faberlic кор мекунанд, лекин Faberlic монда дар компания Atomy гузаштанд. дар Atomy кор карда истанд, барое ки иҷода беҳад кор осон аст. занҳои азиз, касоне ки кор карданин ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависен. фаризабону ҳамашро бо тамоми нозикояш ба шумо мефаҳмонад. фурсати хубро аз даст надиҳен занҳои азиз. ин кор ба о занҳое ки дар хона нишаста бо тариқи телефон маблағ ба даст мебиёранд. занҳое ҳастанд ки шавҳарошон коркунӣ намемонанд. ана ин кор барои шумо аст. беҳад кори осон аст барои мо занҳо. дар иҷа масалан мо 12-13 соат дар ягон ҷо рафта кор намекунем. фақат бо тариқи телефон дар хона нишаста ҳам кори хонамона мекунем, ҳам гудакора нигоҳ мекунем, ҳам камтарак дар интернет бо кор машғул мешавем ва маблағи хубро ба даст меорем. якум ойликтон ай 1300 рубл сар мешавад. компанияи Atomy беҳад молу маҳсулотҳои хуб дорад. касоне ки кор карданин, марҳамат, фаризабону ҳамаи корро ба шумо мефаҳмонад ва бепул регистратсия мекунад ва омӯзиш ҳам бепул аст. дар компанияи Atomy 2 линия соз мекунем. шумо 2 одам меёвен, 2 одами шумо 2 одами дига меёва, мебинем ки ҳамихе командатон калон шида мерава ва маблағи зиёдро ба даст меорем. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. маҳаммадҷона қати аташ муша паскунӣ рӯӣ кардам ки аташ кал карда оварда, бачаи мара безеб карда. калчаи худами калча. снимать буду? ё рӯзи дурозам хеле бозӣ мекунам. дина аташ кати мерам гуфта гирия кард, аташ намондак ва магазин бурдам хел фандш карда, пузири харида додай. ай хидша тамом кад, ина ака ая паша бозӣ дорам. калча. ито одам кал шава безеб мешидай. худам мебурдум, пас мекардум, калш намекардум бачама. ай худша Муҳаммад аллакай тамом кад, ако ая паша бозӣ мекуна ҳардаш. дига садикшам набурдум бачама. дина ҳами қаб берун галалёт буд, борон боридагӣ буд, ози таги ҳами барф ҳами хей яхай ки шавҳарам гуфт тамоман берун набуро. ман гуфтам то 9 май хона берун намебурам. баъд аз 9 насиб боша ана квитансияро ҳамара бояд ма даномам кунам. ана уҷада ФМС справка овардан дар кор будаем. корш бисёр будай оли документора. и калонкаомон ҳама шочик надора газомон, барои ҳамин агар гуфт шумо бисёрӣ бошем пропискада ана договор составит мекунем. чӣ мекунанд калонкаода ҳамара шочик мечаспонанд. ай рӯи шочик пул месупорем мега. гуфтум майнаш ака оли 9 мерам полисора чӣ мекунам, скрининг мерам. хай кору бор бисёр баъд аз празднико. даиҷа боша 1 кило фарш катина, я баклашка 1 литра барго будак. ҳавая гирифтам, тайёр кардам барои ош. ята медозам насиб боша. ина хела мебарам. беҳад барги тока гудаком нағз мебинам, худмам нағз мебинам. бои баргои ватанай, баргои ватан дигаҳай. насиб боша имрӯз ош мекунем бегаҳида. я шадаша да ош медозам. сетаи дигаша гирифта да морозилка мепартам. имрӯз 5 январай ману ганҷинам духтар рафтам. мазам гирехтак рафтам, ягала дорум навистам, харидам
оқирдиқдарда я моҳ 2 бор касал шидестам. худо оқибатша ба хайр биёра. на шав на рӯз хоб када намешава. ҳамаи ҷон дардманд шидай. ай хифазанира имрӯз выходной буда я врач будай ҳавае зора кадам. гуфтам намешава биё мара я бин. дору пору нависта будай. хайрият нависта додак. поликлиника пеши хона мондай. ина омадам хона. пари рӯз шавҳарам дору харида буд. ягон чи фоидам накарда. мегӯи зарарам кардак. лединси мумкин набудай ҳомиладорода. лединсим оварда буд. дайча боша саҳар шид мода. ина дорҳоро сар мекунем. геделикс ир аптекачи нависта додай. баъд фарингасеп нависонда дода буд лединси. ира ҳамиқаша хӯрдам. қариб мурда зинда шида будам. мумкин набуда ин хӯрдан. ана хай магни бешеста ира ҳардаша ёдам арин кати духтар нависта додаги ай барои ҳомиладорим ира мехӯрам ҳар рӯз. иора ҳар рӯз хӯрдака айдина бегаҳ сар кардам. бовар кунед хела хела ба худ омадам. беҳад доруи зур буда ин ҳамия айразол. баъд ина ҳами сетара дина врач нависта дода. ҳамиора хӯрда истам. худода шукр хела хела имрӯз соз. агар не 2 рӯз хоб накардим на рӯз на шав намешид хоб карда. дина бегаи хӯрдум. ҳамин 3 доруе ки духтар нависонда додака бовар кунед хела хела беҳтар шидам. бо ширкати маскаву асал хӯрда истам. як рӯзда 2 бор саҳар бегаҳ хӯрда истам. ваям хай ёрдам накарда. хай даруни ман қиртиқома мулоим мекунам. ина ку имрӯз як рӯзи дигар бихӯрам худо хоҳад соз шида мерам насиб боша. дайҷа боша ман поликлиника омадам. поликлиникаи платняйҷа скрининг да мо платняй барои ки да жуковский район нестай. ана барои ҳамин дайҷа боша очират истодам кассада. ҳозир пулша месупоримо талона гирифта ӯзӣ мебурам. ана скрининг 2000 меистодай. доплер 1000 рубл. доплер мекунӣ гуфтан. ман гуфтам не доплер дар кор нестай. мо тоҷикон мисол ха як бор 2 бор ӯзӣ мерем то мо ҳамин катиро домерем. иҷада ҳама устухони кӯдака мебинанд. ҳамара чен мекунанд. безор кардан қати ҳамин скринингош. ана хай дайҷа боша ма ӯзӣ буромадам. духтаракои хушрӯ ана камтар рафтода шидам барое ки ман духтар интизор будам. хайле ки ҳамашда худора шукр мекунам. гуфтанд ки писарча будай. хай худо ба шукр. шавҳарам мега ҳеҷ гап не панҷумша духтарча мекунӣ зиқ наша. гуфтам ки не ма камтар зиқ шидам. хай гирем ба ҳамаи ҳамин неъматҳои аллоҳ худора шукр мекунам. хай бачаам боша ба умри дурозаш додагӣ боша иншааллоҳ. бачаа ки ба эмон ба тавфиқ боша илоҳинам ки номбардори падар модараш шава. шавҳарам да вақте ки гуфтум бача ҳамин хеле хурсанд шид. агар не ягон бор намегуфт ки бача боша мисол чӣ шавад. духтарча гуфта будам. орзу мекардам духтарчара ки масалан 2 бача ва духтарчадор шавам. неки хай хе набудай 3 бачаву 1 духтарчадор мешавам. хай иншааллоҳ оли ёшем гуфти ҳамин занако ки оли ятай дига мекунем. ака насиб боша пӯшокча хариора сар мекунем иншааллоҳ. ҳар ҳамин пасобиам гузаштагида я 3-4 пӯшокакоша мехарем тайёр мекунем. хавли барвақтай неки камкам мехарем барое ки нархош ҳамиқа қимата иҷора тоҷикистон хай арзона. неки шавҳар мега хай занак баъд мехари охи барвақтай. гуфтам не камкам мехарем ки дар чашм наметова. чанд вақтай женский консультатсияда запис каданиём. имрӯз рафтам запис каданӣ будам поликлиника ки гуфтанд ки нестай. ма гуфтам хай мо чо кунем. мега брен шаҳр бирем. ман гуфтам ма ҳеҷ ҷо намерам. гуфтам кай омад баъд миём. рости дилгир шидам. ай ҳамиҷа шаҳр мерем
уҷа платни охи платни рафтан дар корай. барои ҳамин намерам. Гуфтам кай ҳамин женский ҳамиҷо пайдо шава бахай мерам. бо чӣ майне ки айман рости угражаишай ман имрӯз узи мекардаги занака пурсидум. ман гуфтам ҳолиам 5 моҳаштай угроза гуфтагиян. мега у угроза мега у то рӯзи зоидан тай мега агар мисол чӣ боша не ки ҳама иҷод маҳкамаи турбаҳот гуфта ки ҳечи угроза хеле воҳима нест тай гуфтам. дайҷа боша дӯстони азиз, бо ҳамроҳи шумо хайру хуш мекунам то наворҳои оянда. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад.